хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 16 сентябр дар Паём ТВ. моҳи гузашта нархи масоати хӯрокворӣ дар Тоҷикистон 2.5% поин рафта, арзиши масоати ғайриозуқа 0.3% ва арзиши хизматрасонии пулакӣ ба аҳолӣ 0.1% зиёд шуд. бино ба маълумоти агентии омори ҷумҳурӣ, моҳи август нархи маснуоти нонӣ ва ярма ба андозаи 3.4%, асосан аз ҳисоби поинравии нархи орди навъи якум ба андозаи 4.8% арзон шуд. нархи сабзавот 6.3%, аз ҷумла пиёз 14.8%, картошка 12.7%, бодиринг 1.3%, сабзӣ 0.1% поин шуд. нархи равған ва чарбу 3.9%, равғани растанӣ 6.2%, равғани офтобпараст 2.5% фаромад. нархи меваҳо дар умум 3% арзон шуд. ангур 16.2%, нок 5.8%, себ 3.1% арзон шуд. нархи шакару қанд ҳам 3.6% рӯ ба арзонӣ овард. нархи шир бошад 2.3% фаромад. арзиши гӯшти гӯсфанд 1.1% арзон шуда, гӯшти мурғ ҳамагӣ 0.2% арзон шудааст. дар ҳамин ҳол помидор ба андозаи 19%, харбуза 10.5%, карам 0.3%, биринҷ 0.2%, масоати гӯшти 0.2%, аз ҷумла гӯшти гов 0.8% қимат шудааст. тибқи маълумоти агентии омор давоми моҳҳои январ-августи соли ҷорӣ, сатҳи таворрум аз 4.6% то 3.3% поин рафт. дар зарфи 8 моҳи соли ҷорӣ масоати хӯрокворӣ ба миқдори 4.9%, масоати ғайриозуқа 3% боло рафта, хизматрасонии пулакӣ ба аҳолӣ баръакс 0.8% арзон шудааст. дар ин давра сӯзишвории дизелӣ ба андозаи 18.2%, маводи шустушӯ 13.8%, сабзавот 13.5%, шакар, қанд 13%, маснуоти нонӣ ва ярма 10.6%, масоати доруворӣ 7.5%, тухм 7.3%, шир 4.1% қимат шудаанд. нишондиҳандаи ҳадафноки таворрум барои соли 2022 аз ҷониби Бонки Миллии Тоҷикистон дар сатҳи 6% пешбинӣ шудааст. дар соли 2021 низ ба ҳамин миқдор болоравии нарху тарифаҳо дар назар буд, лекин сатҳи таворрум аз рӯи натиҷаҳои сол 8%-ро ташкил дод. аз авоили соли ҷорӣ беш аз 95% ҳаҷми умумии содироти Тоҷикистонро аз рӯи гурӯҳҳои асосии содиротӣ, масоати маданӣ, металлҳои қиматбаҳо ва нимқиматбаҳо, инчунин маводи насоҷӣ ташкил додааст. бино ба маълумоти хадамоти гумруки кишвар, ҳиссаи масоати маданӣ дар содироти гурӯҳҳои асосии молӣ 35.8% аз ҳаҷми умумиро ташкил дод. ин нишон дод дар содироти металлҳои қиматбаҳо 30%-ро ташкил додааст. маблағи содироти ин молҳо беш аз 486.2 миллион долларро ташкил додааст. ба номгӯи воридоти масоати маданӣ, масоати нафтӣ, нерӯи барқ, семент, маъдан, консентратҳо ва ғайра дохил мешаванд. ҳаҷми содироти металлҳои қиматбаҳо беш аз 415 миллиону 300 ҳазор долларро ташкил дод, ки нисбат ба 7 моҳи соли ҷорӣ 41.5% камтар аст. нархи арз. Бонки Миллии Тоҷикистон қурби расмии асъори хориҷиро нисбат ба пули миллӣ сомонӣ барои имрӯз 16 сентябр муқаррар намуд. тибқи нишондоди Бонки Миллии Тоҷикистон, арзиши пули русия дар бозори арзи кишвар 100 рубл 16 сомониву 57 дирам қимат дорад. тибқи иттилои Бонки Миллӣ, дар бозори арз 100 евро 1022 сомониву 36 дирам нарх дорад. асъори амрикоӣ бошад 100 доллар баробари 1023 сомониву 90 дирам аст. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brent Futures London 90 доллару 80 цент муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightweight Oil New York 84 доллару 61 цент муомила шуд. нархи тилло. қурби тилло дар биржаҳои Лондон субҳи имрӯз 1689 доллару 45 цент барои як унс таъин шуд. таҳлилгарон мегӯянд, ки нархи тилло дар се моҳаи чаҳоруми соли 2022 метавонад афзоиш ёбад. бино ба иттилои Вазорати саноат ва фанновариҳои ҷадиди Тоҷикистон, дар кишвар ҳудуди 20 корхонаи истихроҷи тилло вуҷуд дорад ва тавлиди ин фулус ҳамасола афзоиш меёбад. бо вуҷуди ин, маълумот дар бораи ҳаҷми воқеии истихроҷи тилло расонаӣ намешавад.